аксар вақт ҳамсӯҳбатони ношиносам чун мефаҳманд ки дар соҳаи кино кор мекунам, саволҳои зиёд медиҳанд дар бораи киногириву кам будани кинои тоҷик. ҳамеша саволу ҷавобҳои ҷолиб ба миён меояд. ҳамеша дар ин гуна суҳбатҳову баҳсҳо ман як саволи асосӣ дорам ба ҳамсӯҳбатонам. дар ҳамин як соли охир чанд маротиба билет харида барои тамошои кинои тоҷикӣ рафтед? аз он тараф хомӯшӣ мешавад. баъдан боз мепурсам, дар 5 соли охир чанд сомонӣ саҳм гузоштед ба синамои тоҷик? аксаран ҳамсӯҳбатонам чунон бо тааҷҷуб ба ман менигаранд ки гӯё ман ягон саволи аблаҳона дода бошам. ман ин гуна суолро дар сафарҳои берун аз кишвар ба ҳамсӯҳбатони хориҷиам низ бисёр медиҳам. қариб ки аксаран вақт ҷавоби мусбӣ мешунавам. фикр мекунам аз ҷавоби ин суол вобаста аст рушд кардану накардани кинои ҳар кишвар. дар як соли охир ба чанд сомонӣ ва ё доллар ва ё рубл билети кино харида саҳм гузоштем ба рушди синамоямон? агар шумо ҷавоб доред ба ин суол, лутфан дар коммент нависед. дуруд тамошобинони азиз, хуш омадед ба барномаи навбатии подкасти студияи Довфилм. муҳиддини Музаффар ҳастам, коргардони синамои тоҷик. мавзӯи суҳбати имрӯзи мо аз камера то экран, зинаҳои зиндагии як филм. имрӯз мо мефаҳмем пас аз он ки филм омода мешавад чӣ гуна ба тамошобин пешниҳод карда мешавад, кадом зинаҳои даромад дар синамо вуҷуд дорад. барои паҳн гардидани ин барнома бетараф набошед. лутф кунед, коммент, лайк ва тавсия ба дӯстонро фаромӯш намекунем. рафтем. кино тайёр шуд. ҳама хурсанд. дасткӯбӣ муборак бошад. боз як тавлиди филми нав. ура! аммо пас аз он суол, ин филм куҷо меравад? кӣ онро мехарад? кӣ онро тамошо мекунад? ва муҳимтар аз ҳама, оё касе барои он пардохт мекунад? як ҳақиқати содда: филм агар фурӯхта нашавад, мемирад. инак ҳарф мезанем дар бораи зинаҳои асосии фурӯши як филм пас аз истеҳсол. пас аз омода шудани филм, якум зинаи фурӯши он аз фестивалҳо оғоз мешавад. фестивалҳо дар ҷаҳон вақте як филми хуби касбӣ истеҳсол шуд, якум зинаи фурӯши он аз фестивалҳои байналмилалӣ оғоз мешавад. мақсад ҷалб кардани таваҷҷӯҳи дистрибюторҳо, агентҳо, шабакаҳои телевизионӣ ва платформаҳои онлайнӣ. кинофестивалҳои байналмилалӣ ин макони ҷамъшавии фурӯшандагону харидорон, яъне бозор. дар дохили аксари ин фестивалҳо бозори филмҳо ташкил карда мешавад. киномаркет. дар майдони бузурги бозори кинои ин фестивалҳо савдои бузург ба вуҷуд меояд. масалан, бозорҳои бузурги синамо дар фестивали Кан дар Фаронса, Берлинаре дар Олмон, Санденс дар Амрико, масалан Пусан, Кореяи Ҷанубӣ ва ғайраҳо. чаро фестивал муҳим аст? фестивал метавонад барои филм обрӯ, мукофот ва ҳатто шартномаи фурӯш биёрад. агар филм ба фестивали машҳур роҳ ёбад, эҳтимоли фурӯшаш 2-3 маротиба зиёд мешавад. дуюм зинаи фурӯш ин ёфтани агентҳо ҳастанд. одатан продюсерҳои филмҳо пас аз ба анҷом расидани филмашон дар ҷустуҷӯи агентҳои фурӯш мешаванд. агентҳои фурӯш кистанд? афроде ё ширкатҳое ки ба ҷои шумо филмро дар бозорҳои ҷаҳонӣ таблиғ ва фурӯш мекунанд. онҳо чӣ мекунанд? филмро ба телевизионҳо, платформаҳои онлайнӣ ва кинотеатрҳо пешниҳод мекунанд, шартномаҳо мебанданд ва музояда мекунанд. онҳо чӣ мегиранд? ҳаққи ин агентҳо чӣ қадар аст? одатан аз 15 то 30% даромад аз фурӯшро ин агентҳо соҳибӣ мекунанд. агар шумо худ натавонед филмро фурӯшед, агентҳо ҳамчун брокер хизмат мекунанд.
خب در سیوم زینه فروش قرار دارد دیستریبیوتورها آنها یعنی تقسیم کنندگان بازاری. وظیفه آنها فیلم را به کینوتئاترها برآوردن. آنها چی میکنند؟ آنها تریلر میسازند، تبلیغ تشکیل میکنند، بلیط فروشی را سازمان میدهند. دو نمود معامله با دیستریبیوتورها موجودند. آنها فیلم را یا میخرند یا با شما شرطنامه تقسیمات درآمد میبندند. یعنی آنها یا فیلمتان را سودا کرده میگیرند به مکان و کشورهای معین یا درآمدش را با فایز با صاحبان فیلم تقسیم میکنند. اگر دیستریبیوتوری خوب داشته باشد فیلمتان میتواند در صدها کینوتئاترها نمایش یابد. چهارم زینه فروش این الکه کینوتئاترها، جای نمایش زنده. شما فیلم را ساختید، آن را در فستیوال ها نتوانستید فروخته، بعداً اگنت هم یافته نتوانستید و حتی دیستریبیوتور مایل نکرد به فیلم شما. اکنون شما مستقیما به صاحبان کینوتئاترها مراجعت میکنید و با آنها قرارداد میبندید. نمود شرطنامه ها با صاحبان کینوتئاترها هم دو نمود هست. یکم فیکسد فی، پرداختی مقرر شده، یعنی کینوتئاترها یک بار فیلم شما رو مثلا میخرند. دوم نمود شرطنامه این حصه درآمد. وقتی بلیط فروخته میشود عادتاً 50-50 است با کینوتئاترها. 50% درآمد به صاحبان کینوتئاتر و 50% به فروشنده ها، یعنی به صاحبان فیلم. باید گفت که اگر اودیتور زیاد نآید حتی نمایش در کینوتئاتر ضررآور می شود. پنجم زینه فروش این پلتفرم های آنلاینی به مانند نتفلیکس، آمازون، اوکو، ایوی، یوتیوب و غیره ها. اینها هم تخمینا همین گونه دو نمود شرطنامه دارند. یکی فیکسد فی یعنی پرداختی مقرر شده، یک بار پولش رو پرداخت میکنند. دویمش حصه درآمد، فایده آنلاینی فروخته شده فیلم تقسیم می شود. پلتفرم های آنلاینی می توانند بازار جهانی را برای فیلمسازان بگشایند. آنها نیز چخیلی که گفتیم با دو شرط فیلم را خریداری میکنند. ششم زینه فروش این تلویزیون ها می باشند. تلویزیون ها نیز برای هر پخش باید به فیلمسازان مبلغ معین پرداخت نمایند. شرطنامه های فیلمسازان با تلویزیون ها نیز گوناگون می شود. آنها به مهلت معین بسته می شوند. مثلا مهلت معینی 3 سال برای نمایش در شبکه تلویزیون و یا برای هر پخش به شرکت فیلمساز پول پرداخت کرده می شود. یعنی با تلویزیون ها هم همین گونه قرارداد هست که یا سالانه قرارداد میبندید که در دوام سال چند مرتبه خواهد تلویزیون نشان میدهد و یا برای هر یک پخشش مثلا تلویزیون میگوید که ما برای هر یک پخشی که میکنیم فلان قدر مثلا پول پرداخت میکنیم. تلویزیون میتواند برای سینمای ملی سرچشمه مهمی درآمد باشد. خوب میگذاریم با زینه دیگر. هفتم زینه فروشی فیته یعنی DVD، بلوری، فلش دیسک در بازارهای محدود حالا هم این نمودی فروش کار میکنند. مثلا در ایران و هندوستان تا حال DVD فروشی یک قسمی مهم بازار است. همین شب روز هم حتی چندان درآمدناک نیست، ولی برای بعضی تماشابینان مخصوصا مثلا تماشابینان کلانسال مهم است. نهم زینه فروش این پلتفرم های ملی و مستقل. از ما درباره پلتفرم های آنلاینی جهانی گفته بودیم. اکنون یک زینه دیگر ما پلتفرم های ملی را جدا کردیم به خاطر آن که هر یک کشورهای دنیا گذشته از پلتفرم های جهانی باز پلتفرم های ملی خودش دارد. مثلا هندوها پلتفرم های Z5 دارند، ترکها بلو تیوی دارند، مثلا کره جنوبی تیوینگ دارد. عموما پلتفرم های ملی بیشتر روانه شده است با سینمای ملی، با سینمای منطقوی. مثلا در قرقیزستان هم پلتفرم های آنلاینی خیلی رشد کرده است که آنها فیلم های خودشون با زبان قرقیزی مثلا میدهند. یک مشکلی سینمای تاجیک باز هم در همین نبودن پلتفرم ملی است که چندین سال اخیر میتوانست الکی
сохта шавад ва он саҳми бузург мерасонд ба синамои тоҷик. То ҷое хабар дорем, рӯзҳои наздик як платформе ташкил шуда истодааст. Ҳамин гуна платформе ки гуфтем миллӣ, хато накунам кинотиҷи аст. онро яке аз ҳунармандои боистеъдод Сулаймон Сафаров бо тимаш ташкил карда истодааст. мо умед мекунем ки ин платформа барои рушди бозори дохилӣ, рушди дастрасии синамо барои тамошобинон хизмати зиёд кунад. филмсозон вақте дар платформаҳои хориҷ филмашонро мефурӯшанд, дар платформаҳои миллии худ бо забони худашон, яъне бо забони аслии филм онро ба намоиш мегузоранд. ин ҳам ба рушди синамои миллии ҳар кишвар таъсири бузурге дорад. агар мо бо диққат омӯхта бароем, синамо дар он кишварҳое хуб рушд кардааст ки мардумаш ба синамо таваҷҷӯҳи хоса дорад, онро дастгирӣ менамояд. бидуни таваҷҷӯҳи мардум синамо ба ҷое намерасад. инро шумо хуб медонед. синамогар метавонад як сол кор кунад, ҷон кунад, даҳҳо одамро ҷамъ кунад, саҳна созад, вале агар тамошобин ба кинотеатр наояд ё ҳатто як клики пулакӣ накунад, ҳамаи ин кор беҳуда мешавад. ин фақат Тоҷикистон нест, дар ҷаҳон ҳамин қоида аст. кино танҳо вақте зинда аст ки касе онро бихарад. таҳлили бозори синамо дар соли 2023 ба хотири он ки як фаҳмиши умумие дар зеҳни шумо пайдо шавад, мо чанд мисолҳои хубе меорем ки мардуми минтақаҳои дунё, киностудияҳои дунё тариқи кинотеатрҳо ва платформаҳо чӣ қадар даромад мегиранд. иёлоти муттаҳидаи амрико ва Канада даромади умумӣ дар соли 2023 беш аз $9 миллиард ки беш аз чоряки тамоми бозори ҷаҳонӣ мебошад. ин нишон медиҳад ки Голливуд ҳанӯз ҳам нуфузи аслиро дар ҷаҳон дорад. дигар мисол Чин ҷои дуюм бо $771 миллиард ва 22.7% саҳм дар ҷаҳон. яке аз бозорҳои бузург ва босуръат рушдёбандаи синамо дар дунё аст бозори Чин. дигар Ҷопон, Британия, Фаронса кишварҳои собиқадори синамо бо бозорҳои устувор ва фарҳанги синамобинии мустаҳкам. дигар Кореяи Ҷанубӣ ва Мексика бозорҳои рӯ ба рушд ки ба туфайли филмҳои миллӣ сифатнок ва сиёсати давлатии дастгирии синамо ба натиҷаҳои бузург расиданд. Кореяи Ҷанубӣ масалан дар соли 2022 тавассути кино аз дохил ва хориҷ $1.8 миллиард даромад гирифтааст. ду филми он сол масалан филми Паразит ва Поезд ба Пусан буд ки кинои миллиашро воқеан ҳам ба маҳсулоти содиротӣ табдил дод. дигар мисол Италия, Испания, Бразилия даромад нисбатан камтар аст, вале синамои миллӣ ва маҳаллӣ ҳанӯз зинда аст ва рушд мекунад. ва дигар мисол Арабистони Саудӣ ва Аргентина бозорҳои нав ки имкони бузурги рушдро доранд. як мисоли дигар мо наметавонем дар бораи Ҳиндустон гап назанем. Болливуд даромади солонаи Болливуд танҳо дар дохили кишвар дар соли 2023 $2.3 миллиард будааст. зиёда аз 1 миллиард билет дар ҳамин соли 2023 фурӯхта шудааст дар Ҳиндустон. шахсан ман 2 сол қабл дар 4 фестивали байналмилалии Ҳиндустон дар шаҳрҳои Гоа, Керала, Мумбай ва Калкутта будам. бо чашмони худам дидам ки мардум барои харидории билет соатҳо навбат мепоянд. ҳеҷ аз хотирам намеравад дар Калкутта барои филми Дов як рӯз пеш билет тамом шуда буд ва дар толоре ки 300 ҷои нишаст дошт, наздики 500 нафар филми Довро тамошо карда буданд. ғайри курсиҳои нишаст рӯи фаршҳои толор тамошобини пур дошт. бисёр ҳаяҷон буд. он рӯз ҳеҷ аз хотирам намеравад. эҳсоси аҷиб буд. дӯстдории синаморо ман дар мардуми Ҳинд воқеан бо чашмони худам дидам. дар кишварҳои зиёд будам, вале ин гуна ки мардуми Ҳиндустон чӣ гуна барои курсӣ ҷои нишаст мекобанд, чӣ гуна талош мекунанд, чӣ гуна бо эҳсосот ба кинотеатр меоянд,
ман бори аввал дидам. ман бисёр дар ҳаяҷон будам ки ин қадар ин мардум синамояшонро дӯст медоранд. дар ин кишварҳое ки мисолашонро овардем, як чиз маъмулӣ аст. мардум аввал кинои худашонро мебинанд, барои он пардохт мекунанд. дар ин кишварҳо барои мардум кайҳо анъана шудааст ки рӯзҳои ҷумъа, шанбе ва якшанбе рӯзи кино аст. онҳо ҷадвали намоиши филмҳоро муайян мекунанд ва мебинанд ки ин ҳафта кадом филми миллияшон баромадааст. аввал мебинанд ки кадом филми миллияшон баромадааст. агар ки филми миллияшон ин ҳафта хубаш нест, баъдан мебинанд ки чӣ филмҳои хуби ҷаҳонӣ ин ҳафта ҳаст барои тамошо. яъне рафтан ба кинотеатр ба барномаи зиндагии онҳо ворид шудааст. яъне тамошои филм дар кинотеатр ба нақшаи зиндагии онҳо ворид шудааст. мо баъзан фикр мекунем ки кино бояд худаш чарх занад, паҳн шавад. не, агар шумо, ман ва мардум филми худамонро наёбем, нахарем, нашиносем, он мемонад рӯи полкаҳо ва ё дар архивҳои филмсозон. фикр мекунам дар ин бора бояд фикр кард. агар хоҳем ки кӯдакони мо танҳо қаҳрамониву қаҳрамонҳои аврупову русҳову амрикоро дар мултфилмҳову филмҳо набинанд, балки сомониву деваштичу спитаменро бинанд, ба фикри шумо оё меарзад ки дар ин бора фикр кунем? медонед, 15 сол аст дар соҳаи синемо кор мекунам, филм истеҳсол мекунем, дар кинотеатрҳо намоиш медиҳем, бо бисёр тамошобинҳо рӯбарӯ шудем. ҳамчун як эҷодкор хулосаи имрӯзаи ман ҳамин аст. мо дар барномаи зиндагиамон, дар нақшаи оилавиамон ба кинотеатр рафтанро нагузоштем, ё ин ки ба платформаи онлайнӣ масалан пардохт карданро нақша накардем. воқеан ҳам ин ягон масалан эътироз нест, ё норозигӣ нест, ё масалан ё даъво нест. ин як чизи маъмулӣ аст. ман имрӯз бо истифода аз мавзӯе ки дар подкасти мо мавзӯъро матраҳ карда истодем, ин андешаамро мехоҳам гӯям ки агар ҳатто фондҳои кинои махсус бошад дар кишвари мо, ман умед мекунам ки ин мешавад. ҳатто агар синаморо давлат бо буҷаҳои зиёд дастгирӣ кунад, вале агар мо ҳамакаса, тамошобинони азиз, барои тамошо кардан наоем, рушди синаморо умед кардан мумкин нест. барои он ки қонуни бозор ҳаст, қонуни тиҷорат ҳаст. маҳсулоте ки пули худашро намебарорад, он зинда намемонад. мо бояд ҳамакаса фикр кунем ки маҳсулоте ки дар Тоҷикистон сохта мешавад, ду чиз муҳим аст. якум, мо шиносем ки ин маҳсулот ба сифат аст, ва дуюм, дар нақшаҳои зиндагиамон, дар нақшаҳои оилавиамон вақте як филми хуб мебарояд, тамошояшро ба нақша гирем. ҳамин фикр мекунам, ҳамин ду фикр метавонад як тағйироте дар соҳа ба вуҷуд биёрад. ман бовар дорам ки вақте тамошобинон дар бораи синамои миллӣ фикр мекунанд, дар бораи синамои тоҷикӣ гап мезананд, таваҷҷӯҳ мекунанд, дили синамогаро ҳам гарм мешавад, толорҳо ҳам пур мешавад. мо ҳарчанд филми зиёд надорем, вале ба ҳамон филми камамон ҳам толори холӣ дорем. инро бояд фикр кард. хулоса, дастгирии кино ин маърака нест. ин як одати ҳаррӯза аст. агар як билет харидӣ, пуштибонӣ кардӣ. агар як линкро пардохт кардӣ, фарҳанги худро нигаҳ доштӣ. агар бо дӯсти худ гуфтӣ, бубин, кинои тоҷик аст, кинои моро зинда кардӣ. бояд ҳамеша дар хотир дошта бошем, агар кинои тоҷикро насозем, дигар миллат бароямон филм месозад, вале он дар бораи мо нахоҳад буд.
дар барномаи оянда мо дар бораи фестивалҳои кино ҳарф мезанем. то дидори навбатӣ, хонобод бошед.